Мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, ки дар кишвар 78 нафари аз садсола болоро сабт кардаанд. Гулнора Ҳасанзода, раиси Оҷонси омори Тоҷикистон, рӯзи 16 феврал дар нишасти матбуотӣ гуфт, аз ин теъдоди афроди дарозумр 50 нафарашро занон ташкил дода, боқимонда мард ҳастанд. Қаблан Оҷонси омори Тоҷикистон эълон карда буд, ки дар кишвар мардҳо ба ҳисоби миёна 69 ва занҳо 74 сол умр мебинанд. Аммо стратегияи миллии рушди Тоҷикистон то соли 2030 таъмини дарозумрии сокинони кишварро яке аз ҳадафҳои худ қарор дода, мегӯяд дар тақрибан 15 соли оянда синни миёнаи умри шаҳрвандон дар кишвар бояд то 80 расонида шавад. Мақомот дар ҳоле дар бораи вуҷуди тақрибан 80 нафари аз садсола боло суҳбат мекунанд, ки соли 2016 Кароматуллои Аҳмад, хабарнигори тоҷик, чанд моҳ пеш аз даргузашташ ба радиозодӣ гуфта буд, дар мавзӯи дарозумрҳо пажӯҳиш анҷом додааст. Вай иддао карда буд, аз рӯи таҳқиқоти анҷом додааш дар Тоҷикистон 331 нафари зиндагӣ мекунанд, ки синнашон аз 100 сол гузаштааст. Ба радиои Озодӣ номи чанде аз сокинони дарозумр, аз ҷумла сокини дарозумртарини вилояти Хатлон маълум аст, ки ба синни 123 расид. Зувайдахон Ботир ва дар деҳаи Сомониёни ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ зиндагӣ мекунад.